Салам дӯстон, хуш омадед ба канали ман. имрӯзи видеои мо сарҳакои новинка духтаро. Мо дар шаҳри Новосибирск Хлопский 3B қарор дорем. Инҷа дупара магазин остановка 19 год. Инҷа дукони мо духтаро одежда. Марҳамат кунед. Новинка имрӯз фақат сатрои готови шарфо. Ин сафа видео фақат шарфои фасонро маълум мешавад. аз сабаби ки видео бисёр дароз шуд, барои ин ман добавить натонистам шарфои фасона. иншоалло ин сафа видео мо шарфои фасону ромалои фасон мешавад. инҷа территорияи Хлопский ринок, инҷа круг. ами кругки мебинед, инҷа дукони мо духтаро. Новинкачои мехоҳед фасони хушро получат кардем. Ручной работа духтаро. 700 рублей. Расцветкой кру экранам бинед, наличие ҳаст духтаро. Отправки мо аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия равон кунем мешавад тариқи почта, Яндекс Маркет, Авито доставка духтаро. Отправить мекунем духтаро. То 31 январа доставка 99 рублей буд, яъне Яндекс Маркет. ҳозир нест 99 рублей ба ки ҳозир занг знад, апа доставка 99 рублей. 99 рублей то 31 январ буд, тамом шуд духтаро. ҳозир 200 рублей боло, 250, 280, 300 ҳар хел мешавад доставка. Авито доставка ки масалан авито доставка мефаҳмидагиҳо силкашин партен ва худошон покупка мекунанд авито доставка. яъне барои ҳамин духтаро масалан авито доставка хоҳед, Яндекс хоҳед, почта хоҳед, отправить мекунем тамоми шаҳри Россия ба. анаха ба новинкаҳои получат кардем духтаро. Нигиндорак, Нигинош Сваровский, темный синий, сиё якта световтост, некез темный синий, она и сеюмангиш, ёни сафедангиш сиё духтаро. Новинкаҳо Нигинош Сваровский хушрӯ. Инҳо дароз не духтаро. Сразу гомазем сари видео дароз не духтаро. румалои балаквал каротки тарини сатракои. Сари моделба ман ба мондаги размераша духтаро. нигоҳ кунед размерош ба аҳамиятид. Мана кароткигиш каротки. баъд дарозошам ҳамин видео ба то охири видео нигоҳ кунед. охири видео ба сатро, яъне шарфо, ҳай сатрои бе нигин, ҳай духтаро, ҳай нигиндоро, ҳай вариантое ки яъне новинка овардаги ҳамаш ҳамин видео ба аст. то охири видео бинед, ба делитсия кунед духтаро. ёру дӯсто ба отправить кунед. Телеграм группа мо ҳаст духтаро. таги ми видео ба мемонам. дар омада телеграм группа ба подписатсия кунед. одаме ки ютубан дида наметунед, а телеграм бинед. телеграм бам суратошо мепартом. бисёр савол мешавад, апа сурат партед, апа сурат партед, апа сурат партед. телеграм группа ба дарои сурато ҳамашай ман ҳама вақт ҳар як одам ба сурат партофта наметонам, барое ки телефони рабочим ҷудо, телефони масалан хел монтаж мекардагим ҷудо духтаро. бо мана ин новинкачаҳо омад. пафтор получат кардем. расцветкое ки мебинед рӯи экранан наличие ҳаст духтаро. ман як бор фурохтагӣ будам, бисёр светош мондагӣ набуд, як ду штук мондагӣ буд. бо пафтор мин светкои яркиша баҳор ба ман боз получат кардам духтаро. светои сиёшо пурсидагӣ будам. марҳамат сиёшом омад. мера расцветкаи рӯи экранан бинед наличие ҳаст. отправки мо аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия равон кунем мешавад. одаме ки дар шаҳри Новосибирск аид метавонед омада апеш диду почта харидор кунед. нархош дастрас духтаро. 650 рублей. масари модел ба светашам ҳай кирпичный цвет. дароз неҳо размерша нигоҳ кунед. ҳар якша масари модел ба мондаги духтаро. ман дарозша дароз мегӯям видеода, кароткиша каротки мегӯям духтаро. инҳо сатрои каротки тар. дарозош баъди анами видеоҳо дарозаш аллакай сар мешавад. ман ами сорт кардам мондам ки барои фаҳмиши шумо ки то бибинед ки дарозаш кадом, кароткиш кадом духтаро. ман ҳар як видео ки живой видео киргима охираш ба дош ба сари моделанда мондаги размераша духтаро. аввал аҳамиятид размерош ба сохту намуду светош ба аҳамиятид, баъд харидорӣ кунед духтаро. баъзеҳо як дута шавҳарошон анча вақт шуд хай хулас заказ кардгибдан ҳамин видеоҳо ақли солим худаш медонад ки видеои ромол каротки бо темболи ёнаш ба сари моделако ба мондагӣ ки бинад ҳамин ромола медонад ки ромолако инҳо кароткитар дароз не. ба шумо каротки дароз гуфтиду ин каротки буромад. ман мегӯям видеоманда чизе мегӯям медонам. чизи дарозу дароз мегӯям, кӯтаи кӯта гуфта фурохтагӣ гум ҳама дароз гуфта фикр кардам. барои ҳамин духтаро аввал аҳамиятид новинкачаҳои хушрӯи барги товусакомоям ҳаст духтаро. расцветкашо нигоҳ кунед. материалош ба гап не ҳамаш материалои хебе дишне, яъне
خیلی آدم گلیاش نمیجی قد برای که مترالای سب بوکاک دخترا همین کپله دو نمود سویتشه سیری سفید بعد من این سویت کا دخترا отправки ما از شهر نوسیبیرسک به تمام شهری روسیه روان کنیم شد دخترا طریق پاچتا اویتا یاندکس مارکت отправка کنیم به تمام شهری روسیه размерش ببینید سخت دراز نیه کابوت الکتریک انا من نمودو ساختو دختش دخترا افنو ساترکای کلان دخترا پیشوی برای میگرد گرودوی میگرد امخی منجد داره گراسفت که گروه اکرانم بینید نلیچه هست دخترا این گیره دو بگیر پالنی پیشو پیش دنی نگین دار بالاهاشان نیست همین پای نشانده دخترا راسفت که روی اکرانم بینید نلیچه هست همین 4 نمود راسفت که تمام دخترا سری مدیال با من دیگه سویتاشم موندگی برای размерش شده موند دخترا نکی همین 4 سویتی که شما دیسید روی اکراننده анамин цвет наличие ҳаст духтаро 750 рубли саб букак духтаро моҳи рамазон ба ман новинкаҳои овардам марҳамат кунед ки ба кадом расветкош маъқул вибор кара яъне сатракои харидорӣ кунед сатракои беҳтарин качестваш мана размерша нигоҳ кунед духтаро анами ҳама цветаш нест духтаро барое ки заказ кардам ҷошбам ҳама цветаш набуд агар ҳама цветаш мебуд мегирифтам барои фурӯш неки ҳама цветаша наёфтам духтаро ами 4 нумуд фақат цветаш ёфтам асаби ки размераш калон будан духтаро ман яъне гирифтам барои размери калон буданаш 4 ҳамин цветашам гирифтам духтаро нигоҳ кунед ана ин намудаш боз калонтар духтаро инаш бо ай аввала бо калонтар тамоман калони хушроиҳо мехе поёнаш полни мехе маҳкам духтагӣ поёнаш мехе нигиндор боли сараш манжет ами расветкои ки рӯи экранам бинед наличие аст духтаро серий изумрудный коричневый балан молочный мана бордовый сафед грязный розовый духтаро 8 намуд яъне расветкаша ки ба кадом расветкаш маъқул скриншот кунед партои номерои ватсаби ман рӯи экранан отправки ма аз шаҳри новосибирск ба тамоми шаҳри россия равон кунем шад духтаро размераш калони хушрӯа марҳамат бо ман айн намудому ҳаст ин бе ягон чиз ягон нигинашам не ҳичшам нехоҳед калсош мекунед нехоҳед ахе дупараша мебандид пуштатон ба пушти гардантома мебандид духтаро бе нигину бе ҳичи расветка гуро экранам бинед наличие ҳаст духтаро ҳама светаш ходовой светои хушрӯ светои ярки ози модда духтаро бордовый кирпичный апельсиновый свет намхе света озир хит продаж яъне талабгораш бисёр ина манжетдорак нази чизе пешониҳотуна мегирад мӯҳотуна буровардам намонад духтаро анамин расветкаи ки рӯи экранам бинед наличи ҳаст духтаро 6 намуд ми расветка ҳай ман сари моделба духтаро асаби ки сари моделба чи хемистад ман барои ҳамин мон нигоҳ кунед дигон чизаш нест мехе калсош чишай поинаш ба калсоши мекунед пешониши бинед мӯҳотун тамоман намбурад духтаро расветкое ки живой видео карим скриншот кунед а живой видео духтаро кадомиш маъқул бошад скриншот кунед партоед а живой видеоҳомо отправки ма аз шаҳри новосибирск ба тамоми шаҳри россия равон кунем мешавад духтаро анамин намуду сохту дохташ бо ҳаст инҷиба анамин намуду камтар нигиндор боли сараш 3 намуд расветка шумо духтаро ми расветка ки рӯи экранам бинед наличие аст пешаш калони хушроиҳои духтаро калсоши гирифта мешавад кара мешавад ахе маечниҳо омад 3 намуд ми расветкаш ин вообще калони хушро духтаро тамоман калониҳо 750 рубли 3 намуд фақат ки расветкашай духтаро дига расветкаш нест дарози китфотуна мегирад ахе маечни 3 намуд расветка духтаро пичи бинед пичаш камтар нигинашай нигини бисёр не камтар нигинашай духтаро калониши бинед чихи калони хушро
Наш бежевичи сиё ва яш молочный. Бо ман ахир новинки разрез бурам диги духтаро болои сараш нигин китфаш разрез неки калонтар размераш майда чи нею калони пами хушро расветкошу нигоҳ кунед. Сваровский сангош материалаш хебе расветка гирӯ кунам бинед нали чи ҳаст духтаро ҳамаш светош свети хушро ҳамаш свети хатавой духтаро свети фисташкови светиша маем хе зелёный чи монандаша май духтаро видео ба нагирифтему некин ҳай духтаро 13 намуд ба фикрам расветкаша 13-14 намуд расветкаша аст ми китфатон ба разрезаш миёд беҳад муддаш фасони хушро боли сараш бо нигиндор ки бекадам расветкаш мақбул скриншот чоп кунед партои номерои ватсапи манро экрананда отправки мо аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия равон кунем шуд духтаро ҳамин намуду сохту духташ нигоҳ кунед расветкаш чиқа бисёр ҳама расветкоша ҷилошам худаш видео бо маълум нигина коша отправка мекунем ба тамоми шаҳри Россия нигинаш сиёҳ шумай духтаро нигинаш сиёҳ шумай нигинаш хамелеон шумай яъне ранга ҳамин намуду сохту духташ духтаро бо ҳастана айн бенигина ко духтаро нигинаш не короткитар сах калон не 600 рубли размерши ман аз нишон медиҳам серима деланда духтаро материалаш хебе пешаш манжетак нигоҳ кунед сах дароз неҳо бенигин пурсидаги духтаро нами сохту намудаш бенигин таразаш нигоҳ кунед чиқа мулоима кинак мана размераш духтаро тамоман калонам не манжетдор якпараш мехоҳ вишивкача задагӣ ами сохту намуду духти бенигин духтаро отправки мо аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия равон кунем шуд тариқи почти Россия авито яндекс доставка равон мекунем духтаро бо ана айн намудакай духтаро инам бенигини манжетдори хуш рӯи пахтагин сарима делатна яъне сураташ чихел сари одам ба мистад махками хуш рӯйна бо хе мебастагишай пушти сар ба мебастагӣ барои ки сатр пеш ба набиёд мехе хуш рӯ мистад яхел сафед сиёҳ коричневый мана электрик цвет розовый паста как ами расветкаҳо ҳаст наличи ба духтаро бо анаи калифорни балаквалай духтаро бе нигину бе ҳичи скромный обичный ягон расветки яъне ягон ваяш нестаст рисункаш нестаст обичный инаш завязка яъне мебастаги таги қуртуқаш манжетдорак расветкаҳош нигоҳ кунед расветкаҳош ҳаст наличива завязка мекунад таги гулитон ба яъне мебандид доставки мо аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия равон кунем мешавад тариқи почти Россия авито доставка яндекс маркет духтаро марҳамат кунед ки ба кадом расветкаш махқул скриншот кунед партоид номерои ватсапи ман рӯи экрананда отправки мо аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия равон кунем мешавад одамое ки дар шаҳри Новосибирск метавонед омодаи апеш дида бошед харидорӣ кунед духтаро либосои беҳад бисёр омодаги куртои дарози хушро двойкаҳо омодаги духтаро
шарфу беҳад бисёр нарядни шарфои нигиндор маечни бенигин духтаро таги қуртқаш духтагиҳо беҳад бисёрам гиру молои калон барои модаро вибор бисёр духтаро буана хел муҳрдорако овардем хебенам манжетдорак як парашанам хел нигинакашай расветкаи гиру экранам бенед наличие ҳаст духтаро расветкаи рӯи экрананда ҳаст наличие ҳастини ё сахт дарозам не сахт кӯтаям не духтаро уштош дарози хушрӯа хай сари маделан нигоҳ кунед чӣ хел дарозиш расветкаи ки мебинед наличие аст инаш моҳак як парашан якдамо боли сертона ҳама ҷоша неё як боли сертонанда моҳакашай материалаш хебе хуш шуро духтаро панҷ намуд расветкаш аст духтаро 10 намудене ман хе манжет пешаш мана размераш духтаро мана сохту намуду духташ духтаро манжетдор нағзиш чизе мои пешонитону намбурорад хушро маҳкам мекунад камтар гулаш дига ҳамон чизу камтар гулакаша дига чиз карги дига хелтар задаги инҳош калонтар духтаро ваҳоба дида инҳош калон духтаро бисёртар сатраи калон талаб мекунам барои ҳамин ман айс новинкачои дарози хушро боовардам расветка киро экранам бинед наличие аст духтаро скриншот кунед партоед расветка киро экрананда ҳаст наличие ҳай духтаро ё дарози хушро грудои маҳкам мекунад пешои бартони хушро маҳкам мекунад хай звёздочка кулолача дождик мегӯяд хай звёздочка мегӯяд гулак мегӯяд хулас маълум расветка киро экрананда бинед наличие ҳаст духтаро то охири видео нигоҳ кунед ҳамин видео сатракои нигиндор бенигин дароз кӯта шарфҳои таги қуртқаш духтаги маъқул шавад ҳастами видеода иншоалло отправка мекунем ба тамоми шаҳри Россия духтаро марҳамат кунед ки ба кадом расветкаш маъқул скриншот кунед партоед каботи электрикшан беҳад светаш хушро духтаро материалошам мулоими нағз размерош калон-калони хушро духтаро ҳошам ҳамон намуд нигинаш дига размераш як калони хушро отправки мо аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия равон кунем шад тариқи почти Россия авито доставка яндекс доставка духтаро ба тамоми шаҳри Россия равон мекунем духтаро ҳамаш борои нав духтаро ҳамаш новинкачо ҳамаш борои хушрӯи новинки последни моделако духтаро расветкаи маъқулатона вибор кунед партоид скриншот кара дарозиши бенед чӣ қадар дарози хушрӯа материалаш мулоим хебе светои ярки хушрӯиш сурхи баланд каботи электрик шоколадный зелёный духтаро расветкаҳои ки рӯи экранам бинед наличие ҳаст духтаро уштош дарози хушро пешош дарози хушро духтаро
дарозиш нигоҳ кунед размераша мехай дарози хушро пуштош бинед ки фотоно мегирад пуштош дароз анамин сохтун амуду духташ размераш духтаро яъне калонишу майтагиш инаша мана ҳамин размер духтаро нагинакош камтар расцветкаки рӯи экранам бини наличи ҳаст духтаро отправки мо аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия равон кунем шуд духтаро барои пешаш 40 будааст дарозиш духтаро пушташ бо дарозтар пешаш бидида манамин намуду сохту духти яъне сатракҳои гатови духтаро марҳамат кунед моҳи рамазон ба намозхонӣ ба румулакҳои фасони хушрӯ расцветка ки менед наличи ҳаст духтаро отправка мекунем ба тамоми шаҳри Россия тариқи почти Россия авито доставка Яндекс Маркет духтаро амин сохту намуду духташ ки ба кадом расцветкаш маъқул бошад скриншот кунед партоед бо мана ин намудамо ҳаст кнопочни духтаро қади шапочкаш калони хушрӯнакин материалаш лапша гирдокушанам хаги пюрашай хоҳидгар ана ба пушташ ба кнопкаша понишан кнопка пушти гарданатон ба кнопкаша мекунед анам хел сохту намуду духташ духтаро барои ҳоҷиҳоям румулой нигоҳ кунед яъне гатовиҳоям 700 рубли отправки мо аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия равон кунем мешавад духтаро анаш сери клон пуштошам клони хушро духтаро оливковый цвет инаш таги қуртуқаш духтаги тайёр пешаш манжет дор духтаро калон беҳад калон накиниҳо манжет дорак инам нигинаш мехай чоркунҷа боли сараш гирдош гипюр ки ба кадом расцветкаш маъқул бошад скриншот кунед партед барои намозхона беҳад удобин аст калониш размерши нигоҳ кунед на калони пушташ бинед чӣ қадр дарози хушрӯ бо ин намуду моҳаи духтаро нигинаш камтарина расцветкаи ки рӯи экранам бинед наличи ҳаст духтаро отправки мо аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия равон кунем мешавад одаме ки дар шаҳри Новосибирскаин метавонед омда пеши почта харидорӣ кунед ҳозир либосҳои навомай куртои дарози бисёр омдагӣ куртои дувойкачаҳо омдагӣ барои духтарчаҳо барои хезанакҳо сатраи хушрӯ омдагӣ шарфҳои нарядни омдагӣ румоло хулас ҳама чиз новинка ҳаст духтаро дуконанда марҳамат кунед одаме ки дар шаҳри Новосибирскаин метавонед бид апеш бинед бошид харидорӣ кунед Новосибирск Хлокский 3B духтаро адреси мо агар автобуски бидгар номи остановкамо остановка магазин 19 мугӯ дупараям ами остановка ҳамтамо фурдоиду ваимо дукони мо таинту хринда одежда леви берег бидам а правый берег бидам яъне то ахири магазин ба мефурдоид автобуски бидгар беҳад удобно кофта намегардид духтаро бо мана ин намудакомо ҳаст расцветка ки рӯи экранам бинед наличи ҳаст духтаро манжет дорад кадом расцветка ки шумо маъқул бошад скриншот кунед партоед инам гирдаш кругли хушро духтаро поинаш фақат гирдобгирд нигинашай болои сершанда ягон чизаш нест духтаро
намуди шарфо духтаро шарфои аднатоне таги қуртқош духтаги тайёрак мана тайёрак духтаги материалаш хеппе манжетдор духтаро расветка гурӯи кранам бинед наличи ҳаст духтаро беҳад удобни тайёрак сиртонба ту меандозиду мепечонид материалаш хеппе با انشالله شرفای نریادنیم میکنیم ویدیو رومولکای زنکای کلام با شرف جای مایده خلاص با نوینکال شرفا بسیار شرفای نریادنی توی پوشی توی مرکا باشکا شرفای فسانم بسیار انشالله حالا ویدیو میکنیم شرفای نوینک جایم دخترا расветкаш нигоҳ кунед 10 намуд расветкаше расветка ҳамаш цветои хушро духтаро тарзи поштинаш нигоҳ кунед чӣ хел удобна тайёрак сӯзани кам дар кор не ракинҳои аллакай тайёрак рамондагӣ пешаш манжет гон ҷотон наметавад духтаро пешотон чӣ хел хоҳед яъне мебандед хоҳед хикрм бандед хоҳед гирди гарданатон бутоб мухӯронед хай хулас ваяш поштинаш дастиш монда чӣ хел форид мепошед никис асартон тамоман намеғалтад асабики хеббеиҳо хеббеи хушро духтаро бо мана новинка чай хушрӯаш инам тарзи поштинаш ҳамон боида ки манаш духтаги неки ниги накашай духтаро круглинам хай ниги накашай расветкашу нигоҳ кунед расветкаи курӯи кунам бинед наличи аст духтаро 850 рублиҳо таги манаш духтаги тайёр материалош хеббем хепаами хушрӯ кадом расветкаш маъқул бошад скриншот кунед партои духтаро камтар манжет кашай 9 намуд яъне расветкаш ҳамаш светои хадавои духтаро анамин намуду сохту духташ духтаро отправки мы из шахри Новосибирск по тамоми шахри Россия равон кунем духтаро ки ба кадом расветкаш мақул скриншот мекунед отметка монид рошба баъд ватсаби ман равон мекунед духтаро ҳамаш живой видео дисид ҳамаш живой видео кирги мо пурра ҳамаша ман худам живой видео кирг барои ки светош барои шумо маълум шавад гуфта ман ҳамаша живой видео кирги бемалол вибортона кунед ин ягонта ваяш нест аст ҳамаш обични живой видео кирги нигоҳ кунед чӣ хел хушрӯ таги манаш духтаги тайёрак як паршанда хел ниги накашай духтаро размерши бинед калониша расветка ки живой видео дидид наличи ҳаст духтаро шарфакои фасони хушрӯ барои шумо овардем барои баҳор марҳамат кунед ки ба кадом расветкаш мақбул скриншот кунед партоид бо ана ин двойной овардем духтаро хебе тоза духтаро материалаш светошу нигоҳ кунед бордовый коричневый фисташковый молочный инҳо боли сарачанда қошаш нест духтаро хел балаклави хушрӯ хел мобайни фарқанда яъне қошаш нест духтаро хушрӯ духтаги балаклавашам такша хушрӯ духтаги духтаро расветка гурӯи кунам бинед наличи ҳаст мана 8 намуд расветкаш аст отправка мекунем ба тамоми шаҳри Россия духтаро беҳад удобни нағзиҳо бисёр духтарои ёш мепурсанд аҳмиро молоко летни варианти шомдагии хеб беш духтаро ки ба даркор бошад марҳамат кунед бит дӯконба
ёки отправка мекунем тариқи почта духтаро. бо ана ин шарфҳои девятка овардем духтаро. Таки қуртқаш тухтагиҳоям материалаш маечни девятка мегӯяд. Расветка гурӯй кунам бинед наличи ҳаст духтаро. Таки манаш тухтаги тайёриҳоя. Клон духтароиҳо майтичини. марҳамат кунед. ҳайнамуд расветкаш аст духтаро. бо ана хел гулаки садбарги хебе ҳамоҳай 14 расветкаш аст. хебе духтаро таги қуртқаш тухтагиҳоям хоҳед боли саратонки мепечонед, хоҳед гарданатонки мепечонед духтаро. анме ҳичиш нестад як барашандам хел гулаки садбарги яъне гулдастачашай. нигинакош сваровски ҷилошу бинед чӣ хел аст. таги манаш тухтаги тайёрине таги қуртқаш 4 намуд расветкаш аст ҳамин намудаш. калониш духтаро. марҳамат кунед. ами 4 намуд расветка ки рӯя кунан диди живой видео наличи ҳаст. назари маделба мондагӣ намудоша бо мана айниги нашай духтаро. инам аҷоибот светош хушрӯ аст. 3 намуд расветкаш мондааст. таги қуртқаш тухтагӣ ами як параш полни нигин таканаш хебе сафед сиё кирпичный свет духтаро. поинаш круглик калон хушрӯ хоҳед кард. мана воли саратонки нахоҳед гирди гарданатонки мепечонед. светши манаш хел необичный. хоҳедам фикрам бошед. хоҳед боли саратон ба тоб хӯрондум бошед. ки ба кадом расветкаш маъқул скриншот кунед партои ватсабои ман ба беҳад удобна шарфакои духтаро. тайёрак. акнун шапкача духтаро. шапкача яъне пат хиҷабнико нигиндор бе нигинашай духтаро. муҳракдоракои вайшай дига намуда кошом дига бо иҳо мебастаги тайёр 300 рубли духтаро. расветка ки бинед наличи ҳаст духтаро. мебастаги тайёрак хебе пахтагин яъне ами расветка ки бинед наличи ҳаст духтаро. отправки мо аз шаҳри новосибирск ба тамоми шаҳри россия равон кунда мешавад духтаро. сафедошамай бенигин нигиндорошай просто звёздочкашамай бешаш атласи вишамом диги духтаро. атластор ҳама намудашай ҳамин видеонда вибортона кунед духтаро. расветкое ки маҳқулатон ҳаст вибор кунед духтаро. серии оранжевый цвет иҳо пешаш прамояк ҳамту мепоштаги шапкачи иҳо мебастагини ҳамту мепоштаги духтаро. иш пешанда як қатор нозукак нигинашай. анамин сохту намуду духташ. расветка ки бинед наличи аст духтаро. подсвети шапка яъне сатрако гирида мешавад духтаро. подсветаш мана ҳама намудашай подсветаш таги сатратунба шапкачон боштагиҳо тамоми намуди сатракомо ҳаст. яъне шабатхиҷабникомоям ҳаст духтаро. пешаш икса гирдак гипсомоҳай духтаро. завязкои мебастагиҳай таги манадорашай хулос ҳама намуд расветкаҳо ҳаст духтаро. хеманадорак духтаро иҳо мебандид ранги гипси.
کالیفرنی گیپسو هست من دخترها گیره داک پیشش رسویت که کنم بینید نلیچی هست گیپسو هم دخترها ایکسک شمای پراموی شمای دخترها سفیدش فقط ایکسک من ایکسکی با تگی من دارکشه رنگی همین گیپس اینم جای گیپس پایینم گرید میشد رسویت کشه نمی روی اکران انگی ها خواهی ترنگ را بندید شروع میستد کالیفرنی تکنش کالیفرنی دخترها با می بستگی ها های بیچنی می بستگی رسویت کاش دخترها جایی یعنی زجیم ریزینکه رسویت که کن بینید نلیچی هست اینها پشتش سیتکه چه دخترها خبه انا می نموتو ساخته دوختی شبکه چه دخترها ایکسک بشش به یگان چه ایکسک خیلی ایکسک هم پشتی میشه نبرات پشتی میتونید نشو گردانه پراموی میشه نشو پشت ایکسک میشه دو واریانت پشتی میشه ایکسک مگود بعضیا سلطانکا مگود خلاص منه ایکسکایی شапкачанин бастаги ҳам ту просто шапочка анаиҳош лентадор пӯчанда ленташай духтаро турецки 400 рубле ленташ барои ҷои зажим яъне занакои зажими балғам мекунам ами шапкачон бошам пушти румулшон хушро меистад лентичка дорко ами пайни мод расветкаш аст лентадорҳои турецки духтарам тарзи саранда яъне намудаш мана бо хулас шапочкаи новинка овардам полни сари медиалову напошондаму просто так видео кунам духтаро якум қаторомой нигоҳ кунед ҳамаш промои пешаш 250 рубли инаш 300 рубли дуюм қатораш духтаро нигиндорак яҳо шума нишон додам видеонда бо хе пойнанда звёздочкачаҳо омдагӣ ҳамтун донуча нигинакош мана ами светошай бо хе атласа омдагӣ бешаш атласа фетсио сери молочный бо хе звёздочкачаҳо бенигинош таги манаш гипс бойнош духтаро баъд гипсо духтаро анамин иксако анамин буд имрӯзе видеои мо сатракои гатови мо духтаро